тантанаҳои идона ба муносибати рӯзи ҷавонони тоҷикистон дар пойтахт идома дорад. ин навбат дар заминаи нақшачорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ва Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон зери унвони ҷовидон бо ҷавонӣ ва ҷавонон ҳамоиши тантанавӣ баргузор гардид. гузориши ҳамкоронамон бо пайгирии ҳамин чорабинӣ омода шудааст. дар бинои амфитеатри муассисаи давлатии аҳорони шаҳри Душанбе бо ташаббуси Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе бахшида ба рӯзи ҷавонони Тоҷикистон ҳамоиши фарҳангӣ фароғатии ҷанбасти моҳвораи ҷавонон таҳти унвони ҷовидон бо ҷавонӣ ва ҷавонон баргузор гардид. чорабинии фарҳангӣ бо иштироки роҳбарият ва кормандони Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиш, роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, ҷоизадорону ғолибони озмунҳои ҷумҳуриявӣ байналхалқӣ, варзишгарон, гирандагони стипендияҳои президентӣ ва дигар меҳмонон баргузор гардид. Зулфиқор Гулаҳмадзода, раиси Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо сухани ифтитоҳӣ баромад намуда иброз дошт, ки ҷавонӣ фасли шӯрангези зиндагӣ ва мазҳари нишоту созандагӣ аст. рӯҳи латиф ва қалби зарифи ҷавон ҷилваи зебои офариниш ва саҳифаи мусаффои ҳастӣ аст. имрӯз ҷавонони кишвар дар ободу зебо гардонидани ҳар гӯшаи ватан саҳм мегузоранд. дар идома муовини раиси шаҳри Душанбе Дилбар Одилзода ҷавонони саодатманди кишварро бо иди ҷавониву ҷавонон шодбош гуфта, баргузории чорабиниҳои давоми моҳвораи ҷавононро, ки масъулини соҳа давоми як моҳ дар тамоми манотиқи ҷумҳурӣ бо шодмонӣ роҳандозӣ намуданд, қаноатбахш арзёбӣ намуда дарк намуд, ки дар чорабиниҳои давоми моҳвораи ҷавонон беш аз 100 000 нафар ҷавонон иштирок намуданд. имрӯз барои ҷавони ватандӯсту хештаншинос, ки мехоҳад дар рушду ташаккулёбии ватани азизамон Тоҷикистон саҳмгузор бошад, бояд ҳар рӯзи зиндагиаш чун ид бигзарад. муовини раиси шаҳри Душанбе таъкид карданд, ки ҷавонон дар ободу зебо гардонидани мамлакат ва бунёди корхонаҳои истеҳсолӣ саҳм мегузоранд. ҷавонон имрӯз Тоҷикистонро дар арсаи ҷаҳонӣ муаррифӣ мекунанд, марзро дифоъ мекунанд ва умеду орзуи ватани азизамон ҳастанд. аз миёни ҷавонон ихтирокорону донишмандон хеле зиёд ҳастанд, ки бо зиракии сиёсии худ дар рушду ободии шаҳри Душанбе саҳм мегузоранд. дар идомаи ҳамоиши фарҳангӣ фароғатӣ ба ғолибони озмуни ҷумҳуриявии донишҷӯи сол, ки дар интиҳои моҳвораи ҷавонон натиҷагирӣ гардид, дар фазои тантанавӣ диплом ва тӯҳфаҳои хотиравӣ супорида шуд. ҷавонон нерӯи фаъолу боғайрат, азиму тавоно ва ташаббускору созанда ба шумор рафта, пешравӣ ва тараққиёти давлат ва муаррифӣ намудани он ҳамчун давлати тараққиёфта маҳз дар дасти мо ҷавонон мебошад. ва айни замон мо ҷавонон дар давроне умр ба сар мебарем, ки илму техника ва фарҳангу тамаддун доим дар тағйирёбӣ қарор дорад. албатта баргузор намудани чунин чорабиниҳо барои мо ҷавонон як муҳаррики илҳомбахш мебошад ва мо ҷавонон метавонем дар чунин озмунҳо ширкат варзида донишу малакаи худро ва аз фурсати муносиб истифода бурда ба тамоми ҷавонони ҷумҳурии айзамон гуфтаниям, ки Тоҷикистон ватани мост. биёед ба қадри созандагиаш бирасем, онро боз ҳам зеботар гардонем, ба он фараҳ бахшем, чунки ояндаи имрӯзу фардои миллат дар дасти мо ҷавонон аст. ҳамзамон бахшида ба моҳвораи ҷавонон аз ҷониби як қатор сохторҳо чанде аз кормандони соҳаи кор бо ҷавонон ва варзиш бо ифтихорнома, медалҳои сарисинагӣ ва ҷоизаҳои соҳавию давлатӣ сарфароз гардонида шуданд. миннатдории худро ба асосизори Сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президент ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлати шаҳри Душанбе мерасонам, ки чунин озмунҳо ташкил ва баргузор карда истоданд. воқеан чӣ хеле ки асосизори Сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат қайд карданд, ҷавонони насли истиқлол аз ҷавонони пеш аз истиқлолият ба куллӣ фарқ доранд, чунки мафкураи ҳуқуқи онҳо, сатҳи сифати маърифату дониши ҳуқуқи онҳо бениҳоят баланд рафтааст ва авҷ карда истодааст ва тараққӣ карда истодааст. ман боварӣ дорам аз ҷавонони кишвар, ки ояндаи Тоҷикистон дар дасти ҷавонон аст ва саҳми худро дар гулгушкуфои ҷумҳурии Тоҷикистон мерасонанд. дар идома аз ҷониби ҳунармандони муассисаи давлатии оркестри давлатии симфонӣ дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба таври иҷроиши зинда барномаи рангини консертӣ манзури ҳозирин гардонида шуд, ки ба чорабинии фарҳангӣ ҷилову фазои гуворо бахшид.